распродажа духтаро дар ҷои Гулноза. Нигоҳ кунед, двойкача, пальточа, ҳама чизе ки 450 сомон буд, ҳозир 300 сомон шудагай. Инам двойкаоша медонед хитон ки оригиналоша ай Гулноза 450 сомон королевский велюр буд, ҳозир 300 сомон. Мана кам мондагай, ҳамаша 300 сомонӣ кардагай Гулноза. Ин двойкаи Луи Виттон бинен чӣ хушрӯай. Мана ҳамаш оригиналоша худаш маълум ай. Бо биёен ай пеш бинен мефаҳмен. Мана метавонен дархост кунен 300 сомон. Кадомеша мегирен акция рафтеста, распродажа рафтеста 300 сомонӣ. Ина ҳозир 300 сомон шуда. Двойкачаро диден хушругиша. Мана сангчадоро 300 сомон распродажа дар ҷои Гулноза 300 сомонӣ. Анам хел двойкачои хушрӯ. Марҳамат, хоҳишмандо, ҷои Гулнозара касе намедона, бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза 118 магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. омада наметонед нависен, доставка доранд. Анаи плашора бинен чӣ хушрӯвай. 300 сомонӣ нами плаш палтоям ҳамаш арзон шудагай. Успед кунед духтаро. Ина 300 сомони хеле нарх нест ягон ҷода. Ина ёра бинен охи. Мана барои ми ҳозирай диден аз тардураки хушрӯ фасон. Мана диден 300 сомон плаш палтояй. Ира бинен ишаишта фасона, ишаишта фасон арзон кардаган 300 сомонӣ. Диден ино пеш чанд сом будан? 450 сомон, 500 сомон буд. ҳозир 300 сомон шуд. Мана сиёшам аст. сиёшам хушрӯи бадай духтаро. Марамат касса гирифтанияй муроҷиат кунен. Дар ва как доставкатон мекунанд. Мана ина мучам бинен сериша. Серишам хушрӯ. 300 сомон диден. Аҷоиб. Анаи двойкошам ҳам хела 300 сомон. Ина 300 сомон додестян. Пиҷаку брукай 300 сомон метян. Марамат метавонен бохтон пешакӣ нависен, фаҳмен мондагӣ ҳаст нест, барое ки борош кам мондагай, барои авай иноро акса кардагиян. Анаи курткачаошам хушрӯвай бори гуанҷу. Ёра чанд кади? 300 сомона. Ина 400 сомон буд. Ина аз ҳисобе ки размер мондагӣ нест, ҳамаша арзон кардагиян 300 сомонӣ. Марамат биёен. Барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст дар рӯи экран. 300 сомон тамошобино двойкора хушругӣ шадиден. 300 сомон дар ҷои Гулноза. Марҳамат, бамбукои оригиналай дар розаи қадаш диден размерош ҳастай. Метавонен муроҷиат кунен дар ва как доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза 118 магазин. Расветкаоша диден чӣ хушрӯчаанд. Мана бори навшая Гулнозара. Марамат бо азиз сиёшам ҳастай диден оригиналошай 300 сомон. Мана марҳамат. Инаи сангдоро даётон боша духтаро. оригиналшай сангошам тозай 450 сомоная. Ази бо дига цветам дорен? Фақат ам як намуд мондагай тамом. Баъд бо медонен акция кардаган хеле двойко ҳаст, курто ҳаст. Жимпирш дароза кая. Диден чӣ хушрӯай Hermes пад бренд. Чанд сомай вай двойка? 400 сомон римишо кушкатя диден. Беҳад хушрӯ. Вязкаш аҷоиботай духтаро. Баъд анаи двойкачара бинен. И чанд пулай? 400 сомон. Ина 400 сомон расветка дора ё ки фақат аминай? Ина сиёҳ дора, сери дора, бежави дора. Хулас ҳамаи расветкаҳо ҳаст духтарако. Марамат метавонен муроҷиат кунен дар ва как шумода доставка мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен. Ана двойкачои хушрӯ духтаро дар ҷои Гулноза. Марҳамат, инора чанд пул кадӣ? 450 сомон ба арзон мешава. Ина диден духтаро. Аҷоиб фасонак 450 сомон бо арзон мешава. Марамат дига цветчам будай диден чӣ хара светкаи хушрӯ. Бори гуанҷуай, бори гуанҷуай, тонки вязкай
хушрӯ. Манаи цвечам аҷоибот. Марҳамат, пеши Гулноза биёен. Инаи цвечам хушрӯ. 450 сомон электрикиш. бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, якум дарвоза, ряди магазинҳои шишагӣ, 118 магазин. Ана баданаи двои кошам хушрӯ. Ай сиёшам бидай диден. Анаи двои коша бинен. Ишам фасон. Кардиган дора. Ино чанд пул? 350 сомон. Диден чӣ хушрӯ чай. Марҳамат, аи бо расветка доштай. Метавонед аз инам интихоб кунен, доставкатон мекунам. Ина сиёшам фасон бидайнакем. Марҳамат, биёен духтаро. Ай пеш бинен. Боварӣ дорум ки маъқултон мешава. И чанд пулай? Ина 350 сомон инаму дошт. Оригинало шай духтаро. Манаишам оригинал шай. ҳечи намеша. Шахсан ман худам гирифтагим ҳечи намешава. Духтаро хушрӯ агар анчашкати ҳами оригинал шай. ҳозир чанд пул шидагай? 350 сомон. Ина бо биёен ай пеш як бор хитон бинен. Қайё фасонан духтаро нигоҳ кунен. Чанд пул аи Гулноз? 550 сомон оригинало шай нигоҳ кунен. Я намуд фасонакай ай пеш. Марҳамат, необычный фасон. ҳозир ай наздик нишонтон битим. Қаса букакае. Мана марҳамат духтаро каседа дар корай 550 сомон. Анам хе безрукавкои фасон курткагӣ дар ҷои Гулноз омадагай. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якум дарвоза, 118 магазин. Бадани хе шубачо омада. ё чанд пул? 550 сомон. Бори Хитой. Ази бо дигар моделшам омадагай. Аз ина нишон мета. Бинен. Ина ино чандан? 700 сомон дарозшай. И дарозуш 700 сомон. Бори Хитоя я? Ина. Фасоне ке дар ҳақиқат ҳам борои навовардагиш хушрӯвай Гулнозара. Биёен як борак бинен. Бадана инамуда омадай. Вой ма. Ё чанд пула? 400 сомон. Ай духтаро ира навай пачка кушодан. Камакак бисам хаб пухи хушрӯ меиста. Мана нав кушодаган ай пачка. Мана. Диден пепелин свечам серишам ҳастай 400 сомон. Марҳамат, шубагир бошен ё ки двойкагир ҳатман пеши Гулноза биёен боракҳои хушрӯ овардагай. Инаи двойкошам бори новинкая. ё чанд пул? 300 сомон. Марҳамат, ина метавонен муроҷиат кунен. 300 сомон. Ина инамучам бинен. 300 сомон духтаро. Двойкачаи фасон, двойкачаи хушрӯ дар ҷои Гулноза. Манаи модел ҳаст. И чанд пула? Ина акция ғалтидагай 300 сомон шдагай. И 450 сомон материалш королевский велюр. Ай худаш блески фасон дорад духтаро. Хулас аксияҳои беҳтарин дар ҷои Гулноза рафтаистай. И пушдаги худада. И чанд пула? И тройка я? 400 сомон. Марҳамат, тройкачаи хушрӯ 400 сомон. Ай нигоҳ кунед сиё дора, бежви дора, бадани хел сабз дора. Фасон бидайнакем. Ина марҳамат 400 400 сомон иш. Ина ҳамаи ҳамино борои новинка, борои акция дар магазини Гулноза.